ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки бо Ислам Махачев реванш гузарондан мехоҳад, аммо нисбати Ислам ягон гуна душманӣ ҳис намекунад. ман нисбати Ислам ягон гуна хашмгинӣ ё ин ки бадбинӣ надорам, танҳо шавқи варзишӣ ва албатта ки барои ман муҳориба бо Ислам шавқовар аст. агар ки баъди ин муҳориба ба ман Исламро диҳанд, пас ман хеле шод мешавам. ман боварӣ надорам ки ҳозир ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, аммо агар диҳанд, пас барои ман хуб мешавад. ман бо Дариуш ё ин ки ягон ҷангвари дигаре меҷангам ки дар рейтинг аз ман болотар меистад. Рафаэл Досанос ва Рафаэл Физиев низ ҷуфти хубанд ки ғолиби онҳо низ довталаб шуда метавонад. ҳозир барои ман муҳорибаи хеле муҳим ин муҳориба бо Гамрот аст. диққати ман ҳозир дар муҳориба зидди ӯст. бале, ман ба пушти ӯ назар карда истодам, чунки ман танҳо барои ғолиб шудан мебарам. барои ман асос Гамротро фавран шикаст додан ва то охири сол бо ягон ҷангвари аз топ 5 ҷангидан аст ва соли оянда барои унвон ҷангидан. фарқ надорад ки чемпион кӣ мешавад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки Арман Царукян муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 26 июн зидди Матеуш Гамрот дар турнири UFC Fight Night мегузаронад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд. менеҷери машҳури UFC Али Абдулазиз умед дорад ки Ҳабиб Нурмагомедов карьераи худро барқарор карда ва ба вазни миёна баргашта метавонад. Али Абдулазиз боварӣ дорад ки Ҳабиб Нурмагомедов чемпиони вазни миёна Исраил Адесанияро дар 3 раунд шикаст дода метавонад. ҳозир ман як чиз мегӯм ва медонам ки ин чиз бисёри бахилҳоро ғазабнок мекунад. Ҳабиб ҳозир 90 килограмм вазн дорад. агар ки ӯ вазни худро то 84 килограмм кам кунад, пас ӯ Исраил Адесанияро дар 3 раунд манъ мекунад. ин фикри шахсии ман аст. ҳозир ӯ ҷангварони вазни вазнин, ним вазнин, ним миёна ва ҷангварони вазни сабукро шикаст дода истодааст. ӯро манъ карда намешавад. Ҳабиб ба монанди трактор аст. агар ки Ҳабиб баргаштан хоҳад ва ба Дана Вайт гӯяд ки ба ман муҳориба дар вазни миёна диҳен, пас ӯ Исраил Адесанияро дар 3 раунд шикаст медиҳад, чунки стилҳо ҷангҳоро месозанд. Адесания гӯштинги Ҳабибро манъ карда наметавонад. ӯ греплинги Ҳабибро манъ карда наметавонад. бале, Исраил зарбазани беҳтарин дар ҷаҳон аст, аммо Ҳабиб метавонад ки баргарда ва аллакай ҳамин рӯз чемпиони вазни миёна шавад, гуфтааст Абдулазиз. дӯстон, шумо бо суханҳои Али розӣ ҳастен? оё Ҳабиб Нурмагомедов Исраил Адесанияро манъ карда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем варзигари тоҷик Саймумин Маҳдиев дар Тоҷикистон қарор дорад ва шаби гузашта ӯ дар саҳифаи иҷтимоии худ ана ҳамин аксро гузошта чунин навишт: дар меҳмонии акай Раҳим, раҳмат акай ба дилу гурда, барои меҳмондорӣ ва тӯҳфаҳои боарзиш. аллоҳ нигаҳбонат боша ака ва сарбаланд бошен, зинда бошен. касе ки ин шахсро намешиноса, ин ҳамон шахсе ҳаст ки қалби калон дорад, ки ҳамаи ҳамватанони худ, ҷанговарон ва на танҳо ҷанговаронро дастгирӣ мекунад. бо суханҳои худ ва тӯҳфаҳои худ мотиватсия медиҳад ва албатта ки барои ватани худ ва ҳамватанони худ тоҷикон мухлисӣ мекунад. бигзор ки аллоҳ дар аввал ба ӯ саломатӣ диҳад ва ба он қуллаҳое раса ки орзу мекунад, навиштааст Маҳдиев. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем, ин шахс Раҳими Ғармӣ аст ва ӯ дар ҳақиқат бо ин рафтору кирдорҳои худ ба варзигарони тоҷик мотиватсия хеле калон медиҳад. чанд рӯз пеш ӯ ба ҳаҷвнигори шинохта акай Бахтиёр хона тӯҳфа кард ва агар ки чунин соҳибкорон мардуми тоҷик ва варзигарони тоҷикро дастгирӣ кунанд, пешравиҳои хеле калон хоҳад шуд ва барои насли наврас
ба варзиш машғул шудан боз ҳам шавқвартар мешавад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.